салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобино акция рафтестай дар магазини Зайнаб Невстайл. Бинед бозори Корвонай тарафи пажарка дуюм дарвоза мана 16 магазин мешада. аз духтарако аз тарафи якум дарвозаям мешад роен ряди магазинои шишагиай мана байни якуму дуюм дарвоза ҳисоб мехӯрад. мана бинен анамин нуқтаи савдо иҷада акция рафтистай беҳад борои фасон доранд. нархошон аз 700 сомон сар мешава то 1700 сомона. марҳамат духтаро и моделора бинен чӣ хушрӯ, ҳамаш бо кори дастиай. чӣ тавре ки гуфтум аз 700 сомон сар мешава нархои ино. бори тоза Дубай. рақамашон занҳои азиз, шумо ҳозирам бекор гаштед, леки духтаракое ки дар хона нишастаган аллакай кора сар кардаган дар ширкати Атомӣ янам хе маош гирифтестиян. и чекҳои духтарое ки дар ширкати Атомӣ кор кардестиян бинен ҳар 2 ҳафта маош доранд. ман худмам кор кардестам дар ин ширкат, насиб карда бошад ба наздикӣ дар Тоҷикистонам кушода мешава ин ширкат. иншалло ки мо аманам хе маошҳои хуб мегирем духтаро. хубиш дар ин ай духтаро ки ҳар моҳ иҷа харид нестай, дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом. баъдан командатона ба қувват мекунен, маош мегиред. ранги янами духтаро иҷада инами хоҳараке ки рақамаш дар рӯи экранай чӣ гирифтагиай, ойликоша гирифтагиай банка иҷа бинен барои шумо анамхе навор карда нишон додестай ки бинен ки дар ҳақиқат ҳам аз ширкати Атомӣ маоши хуб мегирӣ. хубиш дар ин ай ки балотон намесӯзад духтаро, мисол тез харид надора, аз звания ки мегиред аз ӯ звания намеафтед. марамат дар анами хоҳарак бинависед бо кора мефаҳмона. дар Тоҷикистон ки кушода шид шумо маошҳои хуб аллакай тайёр мегирен. ама дар рӯи экран мемонам доставка доранд. шумо нависен шона ира бинед чӣ хушрӯ. ҳамаш королевский бархтои оригинал мана ҳамаш кори бо дастӣ бинен киртоҳора духтаро сангчои ино да гап нест. мана ҳичи намеша сангошон. чӣ хеле гуфтум бори тозаяй дасти якумай бора хучон мебиёранд. марама духтарако шумо агар дар кор боша бо вай доранд шарф доранд. киртои хушрӯ размеро ҳамаш аз духтарако кори дастӣ ҳамаш инаи закияра бинен. ино бори новинка унав рангшам нишонтен хоҳарҷон. иҷада чанд та ранг дора. мана и аллакай бо фасонуш дигар хел диден ранги закия. ана баъдан ана ино омадагиян и моделои хушрӯ. сангчоошона бинен чӣ хел тозаяй духтаро, пластмаси нест, ҳамаш бори фасон. мана шарфошон кати нархошон аз 700 сомон то 1700 сомонай. анамин нуқтаи савдода ҳамаша бо арзон карда пешниҳод мекунанд духтарако. ина диден анай қисми болора бинен. қисми болоям ҳами хел духтаро ҳамаи ҳамино акцияда медроянд. аз 700 сомон нархшон то 1700 сомона. ира бинен охи духтаро аҷоибот хушрӯ фасони бад. фасоношон ҳамаш ҳархелай, моделошон да гап нест. и ҳамашон борои новинкаи ҳамисола, нусхаҳои новинка. қисми болорам бинен абая, кирта, ҳамаи чӣ доранд духтаро. мана двойка, тройка ҳамаш бо нархи арзон пешниҳод шудагиай. мана бинен чӣ хел хушрӯанд. аз ана ин моделҳо аҳамиятен духтаро чанд ранг доранд. аз анами як ҳамин модел чанд рангай фасони бадан бинен духтарако. материалошам хушрӯ. ана баъдан ина инора бинен духтарако. икртои аҷоибот хушрӯ. акция рафтестай 950 сомонӣ метиҳанд то на. ира бина ин моделҳои қимат буданд. ҳозир бошад 1400 сомона моделҳо ҳозир чанд сом 950 сомонда метиҳанд. мана модели хушрӯ тройкая тройка духтаро
рангошонам хушрӯай ба тозагии материалша бинен чӣ хеле тозаяй. Инами кори дастиян духтаро ҳамаш. Мана духтаро акция рафтестай дар нами кирто бинен хушрӯ бори оригинал. Чӣ тавре гуфтум бора хучон аз Дубай меёранд. Барои аввай ҳам нархошон арзонай, ҳама намуд акция пешниҳод мекунанд, ҳам мисол интихобшон зиёдай. Бинед фасонашон чӣ хеле бисёрай. Размеро ҳамаш ҳастай. И чанд сум штеге? Инаи намудора 1000 сомон да метиҳанд духтаро. Ира бинед чӣ хеле хушрӯ. Корои дастӣ, ҳамаи ҳамино корои дастӣ духтаро. Ина бинед инҷа чанд та ранг шай. Бо шарф дорана? ҳамроҳи шарфошонанд. Мана ина духтаракое ки сафед мехоҳен, сафедакшам ҳастай. Бо абая будай духтаро, кирташкативу шарфшкати. Ина қисми болорам бинен. Духтаро чӣ хеле хушрӯай. бо тамошобинони азиз, рақамашона ман рӯи экран мемонам. Чизе ки нафаҳмиден, кадом нархеро фаҳмидан мехоҳен, нависен шона шумо да мефаҳмонан. ира моделакҳои аҷоибот фасон. Мана духтаро хоҳен бори бая гирен, новинкаи пеши Дубая гирен, марамат анамин нуқтаи савдо биёен, ай пеш бинен борошона. Хоҳен доставкатон мекунан. Анами киртоошон фасони баъд духтаро. Мана иша бинен, иша ай пеш нишонтон надодам. Мана ҳам қисми пешакаш диден украшения ва ҳам аз қисми қафо. Анам хеле украшенияи фасон як хела. Ҳамаи ҳамино кори дастиян духтаро. Баъд ваёш тозая балхош. Королевский бархтай духтаро. Инаи шарфакошонай. 1800 2000 мефурӯшанд, скидка када мешавад. Чанд метиҳанд скидка да инора? Ай 1300 то 1700. Духтарако анамин 1800 сомонора ҳози аз 1300 то 1000 чанд 700 пешниҳод мекунанд. Ана баъдан ана киртошон хушрӯай. Анаминода гап нест. 950 сомонӣ метиҳанд акция рафтеста инода. Ира бинен чӣ хеле хушрӯане. Шарфошон катиан духтаро тоза бори Дубай. Мана глошон 3D. Размеро ҳамаш ҳаст. Духтаракое ки киртоя нам хел необычный кофтеста бидает киртои оригинал. Марамат ами нуқтаи савдо биёен бозори Корвон, тарафи пажарка, байни якуму дуюм дарвоза мешава. Ряди магазинои шишагӣ, магазини Зайнаб Невстайл. Марамат доставкаям доранд. Духтарако касоне ки бо мисол нигина камтар мехоҳанд ки украшенияи кам дошта боша, анаи тройкара бинен. Нархаш 1200 сомон. Ай духтаро чанд та ранг дора. Шарф дора, кирта дора, баъдан анамхе абая. Вайш бархташ тозая. Мена бо омада хтон як маротиба дида муқоиса кунен. Инан рангошон. Манаи қисмда рангошонанд. Ай пеш рангошон да гап нест, рангои хушрӯви яркиян. Мана духтарако расветкошона бинен, сиё дора, сабз дора, кабуд дора. Мана баъд фиолетови дора духтаро. Духтаро инаи киртара бинен чӣ хеле хушрӯ. Аз ҳисобе ки 2-3 донаи дигаш мондагияй духтаро. Ина 1500 мефурӯхтанд. Ҳозир бошад 1000 сомон да метиҳанд. Марҳамат бинен. Тоза бори Дубай. Касе хоҳиш дора омада ай пеш омад пушен бинен, сифатша муқоиса кунен чанҷокати, баъдан метавонед харидорӣ кунед. Лекин ин нарх намеёбед. Барое ки хичон 1500 мефурӯхтанд, ҳозир бошад 1000 сомон да шумо да додастиянд. Беҳад нархи нағз барои модели туркӣ. Балхаш ба тозая духтаро. Балхи Дубай. Ино ҳеҷ намешаванд. тамошобинони азиз, ин моделора бинен чӣ хеле хушрӯ рангошона бинен. Бо ҳамаи ҳамино шарф доранд, шарфҳои оригинал. Нархи ино 1200 сомон буд оригиналаш. Ҳозир бошад 700 сомон штагиай духтаро. Биёен дер накунен, беҳад акцияи хуб рафтестай. Ина бо омада материалша як бор ай пеш хатон бинен духтаро. Ина шарфакоша бинен чӣ хеле хушрӯай. Ҳамашон шарф доранд духтарако. Ина сиёҳуш серишка буд дора, ина ин ранг дора. Холас рангои беҳад хушрӯ доранд. Размеро ҳаст ай духтарако.
بیاین دیر نکرده از انامینو خریداری کنین. این رنگ کو باور کنین ای پیش همه قرنگ خوشروای نبرده سفید اومده استای. لکه باوری دارم ای پیش که دیدین حتما مخولتون میشوه. برای صفتش هم خوبه، مدلش هم عجایبات خوشروای. بعد نرخش نرخی بهترین این زمان با نرخی دسترس همه چیزا خریداری کنین دخترا. این حوزی موده نه این چونین دخترکا انامینو ارزون شدن. اینای هم خیلی نرخشون از 1000 بالا بودن. اهمیتین ایجاده هم ابایا و کرتا و شرف هم کرتا و شرف هم دویکا هم ترویکا از 1000 سومون بالا بود نرخش. حاضر باشد 700 سومون شدگی به حد نرخی خوب. ایره بینید باری دوبای خیلی که گفتم این نقطه سودا همه بارشون دوبای است که تازه دارن. اینجا هم ابایا داره هم کرتا. اینجا دو نمود مدلای از بیننده رنگشون با ای پیش به حدی بد خوش روی دخترو. ما شما دا گارانتی میتیم اومده ای پیش با بینن رنگوشه. من استینکاشو نبینید چه خوشوچه. مرحمت. کرتایم به حد کرتای خوش روی دخترو. همش کاری دستی بالخش عجیب توزای دخترو. اینا باوری کنین ای پیش بیاین با بینن به حد معقولتون میشه و خوش رو کچستوش نرخش چند شده گیوزی؟ 1400 بودن 1100 دیگه 1400 بدن دخترها حوزی 1100 سومون شده گیای. مرحمت دیره بینین به حد خوش رو رزمیر دورن. من دخترکو ای پیش با ویمای بدای فسونی بدای. یا هم شرف دورن یا خوچان توقعه؟ شرف دورن. اینای هم شرف دورن دخترها. همینجا چیزی که میبینین همش شرف دورن. شرفای فسون بو شرفای پرستوی نگیندار همش. دخترکا این مدلش باشه با دیگر خیلی بینید از دو طرف شیفون اومدگی. نرخ اینای هم خیلی نه 1100 سومون دخترها 1400 سومون بدن 1100 سومونی میتین. مرحمت همش کاری دستی از ایسو بکر از میرشون کم موندگی دخترها برای هوای اینو را این نرخ کردگن. اگر نه نرخ اینو 1400 سومون بود. مرحمت بیاین ببینین دخترکای خوش رو. بعد انا این باری نبین که از این بار از اومده استای 1600 سومون بود حوزی 1300 سومون کردگیان ترویکای. بینین چه خوش رویه. همش کاری دستی کرتا داره شرف داره بعدا انا ابایا داره به حد فسونک میبیویه. روزهای نزدیک همه نمودش میبیویه. بیاین با بینین از نزدیک باوری دارو معقولتون میشه. و یک بار خیلی قفوش هم نشون تین نه قسمی قفوش بینین دخترو. قسمی قفوش هم خیلی سنگچه بکراشنیای فسون. خلاص با همین نوار امروزای مجمع بس میشه و دخترو بیاین حتما بیاین بینین چه خیلی نغز گذشته است ایجاده در مگزینی زینب نیو ستایل بازار کاروان بین یکم و دویم دروازه مگزینای شیشگی. باقی سلامت باشه تا نوارهای آینده. خیر.